мақомоти қудратии тоҷикистон як сокини шаҳри хоруғро таҳти пайгард қарор доданд, ки духтари ноболиғи Хурсанд Мазоров яке аз раҳбарони ғайрасмии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро бо худрав пахш кардааст. вазъи саломатии духтари Хурсанд Мазоров вахим гуфта мешавад. як мақом дар ҳукумати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба радиозудӣ гуфт ҳодисаи бо мошин пахш кардани кимиёи Хурсанд духтари 12-солаи Хурсанд Мазоров шаби 24 ба 25 ноябр рух додааст. ба қавли манба, кимиёи Хурсанд хонандаи мактаби президентии Хоруғ дар ҷойи зисташ маҳаллаи Тирчиди Хоруғ бо худрав пахш шудааст. мақомот дар ин кор Муслим Зикилобеков, як сокини 22-солаи Хоруғро муттаҳам мекунанд. дафтари матбуоти Кумитаи давлатии амнияти миллӣ мегӯяд, ин нафар ба ҷуз аз пахш кардани духтари Хурсанд Мазоров инчунин худрави яке аз кормандони полисро корношоям кардааст. ба қавли манба, Зикилобеков дар ҳолати мастӣ ва бо нақлиёти сиёшиша берақам бо суръати баланд ҳаракат карда ба талаби кормандони полис низ итоат накардааст. мақомот мегӯянд Муслим Зикилобеков баъди пахши кимиёи ноболиғ ба ӯ кӯмак нарасонида аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. ба иттилои мақомот ҷустуҷӯи Зикилобеков феълан идома дорад.